Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дом TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 7 феврали соли 2022 1000 рубл 148 сомонӣ, $100 1130 сомонӣ. Дар имрӯзанабормон 15 хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар, Кӯлоб ва ноҳияҳои Данғара, Кушониён, Фархор, ноҳияи Рӯдакӣ, Хуросон ва ғайра. Дӯстони азиз, навори калон аст. Хонаҳо бисёранд, аз шаҳри Душанбе ҳам хонаҳо бисёранд, ҳатто як хона ҳастак бо нархи ҳамагӣ 124 000 сомонӣ аз шаҳри Душанбе. Барои ҳамин навора ҳатман то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рӯй кунед. Агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хели хона шуморо дар кор. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Участкаи назди ҳавлигӣ қарор дорад дар ноҳияи Балҷувон, деҳаи Девдор. 100 метр дур аз бозор мебошад шоҳроҳи Ховалинг ва Кӯлоб. 15 сотиқ замин, фундаменти хона 11 ба 12 рехтагиаи намарҳамат дар рӯи экранатон проекти ҳамин фундамент меброяд. Гирдиш маҳкам, обсвет дорад, мактаб дар наздикияш, деҳа чарогоҳи чорбоғ дорад. Нархаш 35 000 сомонӣ бо савдо мешавад. ҳуҷҷатош 100%. Марҳамат дӯстони азиз, рақаму соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. Ду хонага бо масоҳати 41 метри квадратӣ дар сеюмошонаи бинои новостройка. Хона ремонт дорад, ба ҳама чизу чорааш ва таҷҳизоташ фурӯхта мешавад. Воқеъ дар чармгарои поён пушти автовокзал. Нархаш 185 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. Рақаму соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Арбоб Хотун. 16 сотиқ замин, заминаш бениҳоят калон мебошад. 7 дар хона, 2 кухнӣ дорад. Ҷойгир аст дар наздикии бозори Фаровон. Дӯстони азиз, нархаш бо маслиҳат мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 0703 мебошанд, WhatsApp доранд. об светаш проблема нест, ҳама вақта мебошад. Марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, посёлкаи Себистон, кӯчаи Сомонӣ. 4 дар хона, анҷомхона, каҳдон, оғилхона, 12 ба 4 дарвозаи оҳанӣ, хулас ҳама чизаш ҳаст. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. WhatsApp доранд, метавонед ба ҳазур занг зада маслиҳат кунед. заминаш дӯстони азиз 15 сотиқ мебошад. нархи хона 300 000 сомонӣ. марҳамат. полни ҳавли дарахт дорад, пеши ҳавлӣ бошад битон. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Кушониён, ҷамоати 25-солагии Истиқлолият. 9 сотиқ замин ва 4 дар хона дорад. як хонаш 6 ба 3 ва сеюм хонаш бошад 5 ба 3. кухниш 3 ба 3 мебошад. алов хона дорад. дарозии хона 25 метр мебошад. электрикиш кардагиай. нархи хона бошад 220 000 сомонӣ. барои харидории аниқ боз арзон ҳам мешавад. аз номи канали Дом TJ гап занед ва ҳавли алишам мешавад бо ягон квартира дар шаҳри Бохтар. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. ду хонага бо масоҳати 42 метри квадратӣ, искаресо як хонагара ду хонага кардагиянд дар панҷуму шонаи бинои новостройка. дӯстони азиз, дар рӯи экран чӣ хеле ки мебинед, дом 4 этажае, лекин ин проекти кӯҳнаше. проекти наваш 6 этажа бояд дом шавад ва хона дар панҷуму шона ҷойгир аст. беремон мебошад коробка. айни ҳол сохтмон дар панҷуму шона қарор дорад.
застроешкаш ҷдмм мурис мебошад, назди мачити мавлоно ҷойгир аст. Кадоме надонад мачити мавлоно дар куҷай, поёни 9 километр мебошад дӯстони азиз ва нархи хона ҳамаги 124 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, совхози Гисар. Нархаш бо маслиҳат мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. дӯстони азиз, 8 сотиқ замин дорад бо плюс 12 сотиқ замини президентӣ дорад. худи хона 8 сотиқ замин е. ду дар хона бо калидоршай хонаи барак мебошад, бо фундаменти хонаи калон дорад. марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. соҳибаш мегӯяд ки обсвет дорад, документошам 100%. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Заркамар, пеши мошинбозор ҷойгир мебошад. 3,5 сотиқ замин, 4 хонаи калон, баня, ҳоҷатхона, кухни алоҳида, об ҳамавақта пеши хонада. ба наздикии хона 400 метр мактаб мебошад, 200 метр магазин. нархи хона $20,000. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. ҳуҷҷатош 100%. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Кормон, назди терминалда ҷойгир аст. навастройка мебошад, 5 этажа. хона дар сеюм ошонаш ҷойгир аст. духонага бо масоҳати 53 метри квадратӣ. соҳибаш мегӯяд ки обсвет документ дорад, об ва светаш доимӣ мебошад ва нархаш $27,000. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. WhatsApp дорад. аз номи канали Dom TJ гап занед. ва дӯстони азиз, соҳиби ҳамин хона боз якта дигар хона доранд дар ноҳияи Данғара. баъди ҳамин хона хонаи навбатиро пешниҳод мекунем. дуюм хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара ҷойгир аст, назди беморхонаи нав, мактаб, коллеҷи тиббӣ, ҳамаш дар наздикиш мебошанд. зиёда аз 3 сотиқ замин дорад. подвал, 3 дар хона, кухни, баня дар якум ошона. сохтмон нопурра мебошад, айрӯи сурат маълум аст. обсвет документ дорад. нархи ин хона бошад дӯстони азиз $150,000 сомонӣ, доллар ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳибашам ҳамон рақамҳо мебошанд, WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хуросон, Уяли, 5 Замошка. свет, об, мактаб ҳамаш ҳаст. 3 дар хона, 1 веранд, кухни, баня ҳамаш тайёр аст. заминаш 12 сотиқ мебошад ва нархи хона $160,000 сомонӣ. бо савдоам дорад, заборош маҳкам, дарвозаам дорад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, пештара Қурғунтепа, назди Мед коллеҷда ҷойгир аст. духонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 6 ошонаи бинои навастройка. худи дом аз 9 ошона иборат аст. хона шкатур дорад, дари асосӣ, шумоизолятсия, хулас ҳамаш ҳастак. нархаш $250,000 сомонӣ, боз муомилаам дорад. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. стяжка кардагия хулас ҳамаш ҳаст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, духонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар 6 ошонаи бинои навастройка. хона бе ремонт, коробка, сохтмон рафта истодааст. бино 7 ошонага мешавад. лекин рости гап, айрӯи проекташ, айрӯи сураташ агар ҳисоб кунем 6 ошонага мешавад. лекин хай, соҳибаш мегӯяд ки 7 ошонага мешавад. хона дар 6 ошона
ҷойгир мешавад. Лифти хуб мемонем, марҳамат, ҷояш беҳтарин, садик ва мактаб аз хона 200 метр дур аст. Масҷид дар наздикиаш, лаби роҳи калон, боз арзон ҳам мешавад, мегӯяд соҳибаш. нархи хона 189 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. ҷойгир аст дар наздикии тец, шаҳри Бухтар. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Якхонагара духонага кардагиянд бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 8-умо шонаи бинои новостройка. Хона бе ремонт мебошад. Коробка дар рӯи экран дӯстони азиз метавонед планировкаҳоша бинен. худи дом 15 этажа. дом қариб ки тайёра, айни ҳол фасадчазадестан, метавонед ремонта сар кунед. ойнаҳош тарафи двора нигоҳ мекунанд. дар дом дута лифт мешавад, якташ пассажирский, якта дигарш грузовой. дом сари роҳда, дар наздикиш маркази савдо, аптека, мактаб, боғчаи кӯдакона, бозор, бозорча яъне больница, масҷид ва ғайраҳо. хулас ҳама чиз дар наздикиаш мебошанд. алиш ё ин ки кредит намешавад, арзон мешавад. ориентир испечак назди супермаркети Биак. нархи хона 285 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. ва дӯстони азиз, боз пешакӣ огоҳтон мекунам ки рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, ин рақамҳои агентство мебошад. номшон олами хонаҳо. метавонед занг зада гӯян ки номератон аз эълон гирифтем. агар ягон дигар вариант доштагӣ бошам, боз метавонам ба шумо пешниҳод кунам. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. як хонага бо масоҳати 41 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад. коробка ва ҷойгир аст дар 13-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд. ориентир назди мактаби 23. нархи хона 166 000 сомонӣ мебошад, арзон ҳам мешавад. ва дӯстони азиз, аз мардуме ки дар шаҳри Хуҷанд айни замон зиндагӣ доранд, хоҳиш мекунам дӯстони гиромӣ, ҳамин дом далгастрой мебошад ё ин ки дар ҳақиқат ҳозир сохтмонаш рафтааст. чиба ки мутаассифона ман дар шаҳри Хуҷанд нестам, ин чизро аниқ карда наметавонам, лекин кадом метавон агар дар шаҳри Хуҷанд бошен, ҳамин агар аниқ кунен ки ҳамин дом айни замон сохтмонаш рафтааст, мисол коршон давом додестай, ё ин ки ягон хел кор нест, мисол доми далгастрой мебошад. ҳамин маълумот агар дар комментария медоден, одамое ки дар шаҳри Хуҷанданд беҳад аз шумо миннатдор мешудем ва на танҳо ман, дигар одамое ки мисол мехоҳанд аз ҳамин дом хона харидан миннатдор мешаванд. ва дӯстони азиз, фарқаш нест аз кадом шаҳр ё ки ноҳия бошен, ҳамин чӣ хонае ки ман дар наборҳом пешниҳодтон мекунам, шумо агар каме маълумоти аниқ, маълумоти дурӯғ не, маълумоти агар аниқ доштагӣ бошен оиди минтақаи ҳамон хона, яъне ҷош нағза ё ки баъд оиди домсоз, ки мисол ҳамин дом нағза ё ки уқаддомисоз нестак, оиди ҳамин чизҳо агар маълумоти аниқ доштагӣ бошен, ҳатман дар комментария нависен. маълумоти шумо фоидаи худшам мерасонад, мо аз шумо миннатдор мешавем. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза набормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо карден. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.